дар барномаи пиндода секрете ҳаст ки то ҳол шумо намедонед. салом алайкум дӯстон, аз барномаи пиндода секрете ҳастае ки шумо то ҳол намедонед ва ҳеҷ кас инро нагуфтааст. Подписатсия ва лайк монда видеоро то охир тамошо кунед. ба кнопкаи тарафи дасти ростгӣ медароем. нигоҳ кунед, дар аломатҳое ки дилак ҳастае якумгӣ нев дуюмгишда медароем. ва нигоҳ кунед, инҷа 13 юан аст. 13 юан барои чие? барномаи пиндода ба ман 13 юан тӯҳфа додааст ва ман метавонам ки ин 13 юана гирифта ягон чиз харам ё пулашро дар картаам гузаронам. дар болои ҳамин рақам меҷиқем, баъдан аз поён якумгишда меҷиқем. мо бояд ҳамин пулро гирем. ҳамин пул ба тоҷикӣ чанд пул мешавад оз барои шумо нишон медиҳам. яъне 19 сомон мешавад. ман метавонам ки ин пулро ба картаам гузаронам. ва ҳозир метавонам ки 18 сомонша гирам. дар кнопкаи поёнгӣ меҷиқем. ва инҷа нишон медиҳад ки шумо чанд юан гирифтан мехоҳед. мо 12 юан мезанем. ва кнопкаи сарха меҷиқем. инҷа гуфта шудааст ки шумо бояд корти визаи худро дохил кунед. кнопкаи сирхта меҷиқем. ва 6 рақаме ки мо карта дохил карда будем ҳамонро мезанем. инҷа отпечати даста мемонем. ва инҷа 16 рақами болои картамона мезанем. ин тарафш осонтар аст. ҳар касе ки карта дабавид кардагия медонад. 16 рақами болои картаро мезанем. ҳама данияи картаро дохил мекунем. тамом пули мо ба картамон мегзарад. агар шахсоне ки наметавонанд ба мо подписатсия кунанд, лайка монанд ва видеои дигари моро интизор шаванд, ҳатман дар видеоҳои минбаъда ба шумо мефаҳмонем. барои закаса ёд гирифтан аз хитои Турсия ва Америка метавонед ба WhatsApp ё Telegram мо нависед. шумо метавонед ки дар 24 соат ба мо нависед. дар ҳама ҳолат кӯшиш мекунем тезтар ба шумо ҷавоб гардонем.